салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Чӣ хеле ки шумо медонед, мо якчанд рӯз пеш навор оиди дисфунксияи тухмдонҳо, яъне суст кор кардани тухмдонҳо тайёр кардагӣ будем ва баъд аз оне ки тамошо кардани бисёриҳо навора, савол пайдо шуд ки чаро оиди клостелбегид ягон чӣ нагуфтем, чаро ҳангоми табобат ман клостелбегидро тавсия надодам ва оё ҳангоми суст кор кардани тухмдонҳо клостелбегид истифода бурдан мумкин аст ё нест. аз ҳамин рӯ дар навори имрӯза оиди маводи доруворӣ, яъне доруи клостелбегид ва якчанд намуд дигар доруҳое ки ҳангоми суст кор кардани тухмдонҳо тавсия дода мешаванд, яъне стимулировать мекунанд кори тухмдонҳоро, мехостам ба шумо маълумот диҳам. агар навори пештараи моро оиди суст кор кардани тухмдонҳо, яъне дисфунксияи тухмдонҳо тамошо накарда бошед, дар зери ин видео ссилкаашро мегузорам, дар омада онро низ тамошо кунед. чӣ хеле ки шумо медонед, ҳамаи доруҳо ба ғайр аз хусусиятҳои фоиданок доштанаш, инчунин хусусиятҳои зарарнокӣ низ дорад. дар аввал сар мекунем клостелбегид, барои чӣ на дар ҳама ҳолатҳо тавсия дода мешавад маҳз ҳамин доруро истифода бурдан. клостелбегид доруи беҳтарин аст ва дар тӯли ягон 80-100 соли охир онро барои нақс кор кардани тухмдонҳо тавсия медиҳанд. вале пеш аз оне ки шумо клостелбегидро истифода мебаред, бояд ки аз ташхисҳои ҷиддӣ гузаред, яъне анализи гормонҳо сипоред, ташхиси ультрасадои узвҳои занона кунед, ташхиси ультрасадои ғавди сипаршакл, яъне щитовидная железатона санҷед ва гормонҳои ғавди сипаршаклро санҷед, баъд онро метавонед ки истифода баред. барои чӣ? Чунин санҷишҳо пеш аз истифодаи клостелбегид муҳим аст, барои он ки агар дар организми шумо ягон хел проблема пайдо шавад ё ин ки тарзи нодурусти гормонҳо пайдо шавад, ҳангоми истифодаи клостелбегид он метавонад ки ба шумо зарар расонад. якум сар мекунем аз ғавди сипаршакл. масалан, ҳангоме ки дар ғавди сипаршакл, яъне щитовидная железа узел бошад, гиреҳо бошад, агар чӣ хеле ки дар худамон мегӯянд узловой зоб дошта бошад, ҳангоме ки шумо клостелбегидро истифода мебаред, метавонед ки ҳамон узелҳоро, яъне гиреҳҳоро калон кунед ва кори ғавди сипаршаклро вайрон кунед. дуюм, ҳангоме ки дар зан гормонҳои мардонагиаш баландтар бошад, ҳангоми истифодаи клостелбегид стимулятсияи тухмдонҳо мешавад, фолликула калон мешавад, мекафад. вале агар шумо дар ҳамон вақт ҳомиладор шавед, метавонад ки ҳомиладории шумо ё ин ки инкишоф наёбад, ё ин ки неразвивающий шавад, яъне ё ин ки выкидиш шавад, барое ки гормонҳои баланди мардонагӣ намемонанд ки ҳамон тифл дар батни шумо пайдо шуда нағз инкишоф ёбад. сеюм, агар ҳангоми узӣ кардан дар тухмдонҳои шумо киста вуҷуд дошта бошад, ба ғайр аз фолликулярни киста ва поликистози тухмдонҳо, дар ҳамин ду ҳолат иҷозат дода мешавад ки клостелбегидро истифода баранд. вале дар дигар ҳолатҳо, масалан дар шумо киста бошад, чӣ хеле ки дар худамон мегӯянд кистаи обакӣ ё ин ки кистаҳои андозааш калонтар вуҷуд дошта бошад, ҳангоми истифодаи клостелбегид шумо метавонед ки ҳамон андозаи кистаҳоро калон кунед. кистаҳо калон шуда ба организми шумо зарар мерасонанд. аз ҳамин роҳ, ҳангоме ки дар тухмдонҳои зан киста вуҷуд дошта бошад, тавсия дода намешавад ки клостелбегид истифода баранд. чорум, ҳангоме ки дар бачадони зан тонки эндометрий дида мешавад, тавсия дода намешавад ки клостелбегид истифода баранд, чунки худи клостелбегид хосияти тунук кардани эндометрий дорад. ҳангоми эндометрии шумо тунук аст, клостелбегид истифода мебаред, он якбора тунук мешавад ва вақте ки шумо ҳомиладор мешавед, дар бачадони шумо ҷое нест, ҳамон слои эндометрие нест ки ҳуҷайраи бордоршуда истад. аз ҳамин сабаб выкидиш мешавад. барои ҳамин дар вақти тонки эндометрий будан тавсия дода намешавад ки клостелбегид истифода баранд. панҷум, ҳангоме ки дар бачадони зан миёма дида мешавад, ҳангоми истифодаи клостелбегид ҳамон миёмаи шумо метавонад аз ҳад зиёд калон шавад, яъне клостелбегид сабаби калон шудани миёма мешавад. аз ҳамин сабаб занҳое ки миёма доранд, ба онҳо тавсия намедиҳанд ки клостелбегид истифода баранд. инчунин клостелбегидро тавсия намедиҳанд вақте ки, масалан, чӣ хеле ки бо забони дигар агар гӯям, при первом удобном случае тавсия намедиҳанд истифода бурдан. ҳамагӣ дар тӯли ҳаёти зан тавсия медиҳанд ки 5 ё 6 бор истифода баранд, ҳамагӣ 5 ё 6 бор истифода баранд клостелбегид, чунки аз ҳад зиёд истифода бурдани клостелбегид метавонад ки исташени фолликулро ба вуҷуд биёрад, яъне ҳамон фолликулаҳое ки тухмҳуҷайраҳое ки шумо запас дорен барои ҳомиладор шудан, ҳамонҳоро расход мекунад, яъне тамом мекунад ва дар оянда агар шумо масалан дар тӯли ҳаётатон аллакай 5-6 бор истифода бурдед ва мехоҳед ки баъди 4-5 сол боз ҳомиладор шавед, мумкин ки натавонед ҳомиладор шудан, чунки ҳамон чанд қадар тухмҳуҷайрае ки доштед, клостелбегид ҳамонро калон карду ва тамом мекунад.
инчунин дар занҳое ки непроходимость маточных труб доранд, яъне бо забони оддӣ карда гӯем трубкаҳояшон маҳкам аст ё ин ки гузаришашон суст аст, тавсия дода мешавад ки клоссалбегид истифода барад, чунки хатари внематочная беременность зиёдтар мешавад. аз ҳамин рӯ пеш аз оне ки шумо истифода мебаред клоссалбегид, бояд организми худро тайёр кунед, ташхисҳои заруриро гузаред, гормонҳои худро санҷед, организми худро барои ҳомиладор шудан тайёр кунед, баъд метавонед ки онро истифода баред. Ин беҳтарин чиз аст. дар ҳолати дуруст истифода бурдан шумо метавонед ки ҳомиладор шавед. баъд клоссалбегидро на танҳо занҳо истифода мебаранд, мардҳо низ метавонанд барои фарзанд ёфтан онро истифода баранд, яъне барои баланд бардоштани ҳолати фертилӣ ё ин ки дар худамон мегӯянд барои баланд кардани фоизашон метавонанд ки истифода баранд, вале танҳо бо тавсияи духтур. дар 90-95% занҳое ки доруҳои ба монанди клоссалбегид ва доруҳое ки барои стимулятсияи тухмдонҳо тавсия дода мешаванд, агар дуруст истифода баранд, метавонанд ки ҳомиладор шаванд. агар онро дуруст истифода баред, ягон ҷои хатараш нест ва ба организми шумо ягон хел зиён ва зарар намерасонад. одатан клоссалбегидро аз 3-4 рӯзи бенамозӣ то 9-10 рӯзи бенамозӣ истифода мебаранд. баъди оне ки шумо онро истифода бурдед, бояд ки 2 рӯз пас ташхиси ултразадо кунед, бинед ки фолликулатон то чӣ андоза калон шудааст. баъди оне ки фолликула кафид шумо алоқаи ҷинсӣ дошта бошед, тавсия медиҳанд ки гормонҳое истифода баред ки қабати эндометриро ғафз мекунанд ва барои часпидани ҳуҷайраи бордоршуда мусоидат мекунанд, яъне тавсия медиҳанд прогестерон ба монанди ҷуфастон истифода баранд. инчунин ба монанди клоссалбегид ҳаст дигар маводҳои доруворӣ ба монанди пурегон, менагон. ин намуди доруҳо низ барои стимулятсияи тухмдонҳо тавсия дода мешаванд. бартариашон фақат дар он аст ки онҳо эндометриро тунук намекунанд, яъне баръакс эндометриро ҳолаташро нақстар мекунанд. хосиятҳои ин дорувориҳо низ ба монанди клоссалбегид аст. истифодабариаш низ қариб ки ҳамон хел аст. фақат пурегонро шумо метавонед ки аз дуюм рӯзи цикли бенамозиятон истифода баред ва то 10 рӯз вайро истифода мебаранд. ҳама ин доруҳо танҳо бо маслиҳати духтур истифода бурда мешавад. ба ғайр аз доруҳо ба монанди таблеткаҳое ки дар боло зикр кардам, боз ҳаст дорувориҳо ба монанди сӯзандоруҳо, яъне уколҳо аст ки онҳо танҳо дар беморхонаҳо зери назорати духтур карда мешаванд. ҳамаи ҳамин доруҳо сатҳи фолликулостимулирующи лютинизирующи гормонро баланд мекунанд ва барои калон шудани фолликула мусоидат мекунанд. инчунин кори гипоталамус ва гипофизро беҳтар мекунанд ки то ки барои ҳосил кардани гормонҳо мусоидат кунанд. аз ин рӯ пеш аз истифодаи чунин доруҳо ман тавсия медиҳам ки ташхисҳои заруриро гузаранд, то ки ягон проблема набошад. баъд метавонанд бемалол чунин доруҳое ки барои нақс кор кардани тухмдонҳо тавсия дода мешавад, онҳоро истифода баранд. ин тавсияҳо на танҳо барои клоссалбегид, балки барои ҳама намуд доруҳое ки барои нақс кардани кори тухмдонҳо тавсия дода мешавад зарур аст. чунки дар бисёр ҳолатҳо мешавад ки зан организми худро барқарор мекунад, витаминҳо ва минералҳое ки дар организмаш намерасад, онҳоро истифода мебарад, сатҳи гормонҳояшро барқарор мекунад ва метавонад ки бе истифодаи чунин доруҳо ҳомиладор шавад. аз ҳамин рӯ бисёриҳо тавсия медиҳанд ки аввал ҳамаи ҳамин ҳолатҳоро, ҳамаи ҳамин ташхисҳоро гузашта, доруҳоро истифода бурда бинанд ки агар нашуд, баъд метавонанд ки аз доруҳое ки ҳолати тухмдонҳоро беҳтар мекунанд истифода баранд. дӯстони азиз, умедворам ки ба шумо фаҳмонда тавонистам ки барои чӣ маҳз дар ҳолати аввал истифода бурдан дар кор нест клоссалбегид, барои чӣ организмро тайёр кардан дар кор каме ҳам тонистам ба шумо маълумот диҳам. агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.